ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكو لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, аввало ҳазор ҳамати калон ки каналҳое ки дуруст шид дар канали хадама рекламашон мекунам, шумо омада дастгирӣ мекунед, айнои ман менависен. Ман беҳад омада хонда аккаунтотона хушҳол мешам ва ман худам медонам вай кадом аккаунтҳое ки ҳама суханҳои маро бигем ки дар замина монда иҷро мекунанд. ва имрӯз мехоҳам боз як интернет магазини аппамона аз шаҳри Хабаровск барои шумо шинос кунам. Он чизҳое ки шумо дар экран мебинед ҳамаша наличӣ доранд. Оптон хоҳен, оптон транспорти рӯй мекунандтона. Агар ки хоҳен ки якта штучни гирен, почта кати равона мекунанд. Канал доранд, метавонед бо дар каналшон видеоҳошона, сатрошона, ҳама чизошона тамошо кунед. Детски бинед, чӣ қадр детски формаҳошон хушвак фасонак барои духтаракотон. Лекин ман ҳамин духтаро, занако, блогероро дидам курта мефурӯшанд. Ҳамин куртаҳои детскиро наомада ҳамин аппа дидамда. Бисёри мо шумо масалан духтар дорем, намехоҳед духтарои 9 сола, 10 сола бинед чӣ қадр хушрувак. Силкаи каналшона ҳатман дар якум комментария закрепид мекунам. Силкаи инстаграмшонам дар якум комментария закрепид мекунам. ҳатман роен подписатсия кунед. тамошобинони азиз, имрӯз як намуд кекс тайёр мекунам барои кӯдакомак. Барои мо дар кораи 3 дона тухм, шакар, шир, сливични масла. Ман ягом таша грамм кадаги нестам, ҳамин хел бигем ба чашмам гирифтагиям. Рецептша аз ютуб дидам, граммошкати гуфтагия, неким ман граммошкати намекунам. Ҳамин чӣ хеле ки дидам чанд қадох тамта ба чашмам мегирам. Стаканои ма калон бадан, аз стаканон бигем ки як 3 сантиметри камтарак аз ширам, шакарам, сливични маслара ними ҳамон пачкара бигем. Дар микроволновка овуш кардан да ҳамин хамири кекс мерава бо ор дар кораи разрехлити. ҳозир ор разрехлитила мегирам. ҳай бо тамошо кунен, ҳамаша навор мекунам ки чӣ хел тайёр мекунам. ونلمدح محمد أبو بكر صديقين ونلمدح محمد أبو بكر صديقين نظره نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق إلا نظره يا سيدي يا صاحب التحقيق. وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء وانا داخل على عتابي على القبة الخضراء نظره نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء إلا نظره يا سيدي كرم العالي والزهراء. وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب وانا لمدح محمد عمر ابن الخطاب نظره نظره يا سيدي يا ملهم للصواب إلا نظره يا سيدي. тамошобино кексаком тайёр шидан. чӣ қадр ай видеошон мебинен. анамиё шоколадниш камтар бигем шоколадо овшид ай паракош буромад ай ёш без обычниян. ҳозир анаки украшатш мекунем. барои украшат кадан ма крем белар яхча тоқа задагиям, нимша бигем дигах камакак ранг кадагиям, ними дигаш сафеда. анакози бисмиллаҳи роҳмани роҳим. якум бора мекунам. чизе ки мекунам ҳам дар каналам якум бора мекунам. нормальния я михай. كرم العالي والزهراء ونلمدح محمد عثمان بن العفاني ونلمدح محمد عثمان بن العفاني نظره نظره يا سيدي يا جميع القرآن
إلا نظره يا سيدي يا جميع القرآن. وأنا داخل على عتابي على القبة الخضراء، وأنا داخل على عتابي على القبة. тамошобинои на ҳамаша тайёр кардам. чӣ хел омад? кӯя баҳо монед дар комментария. ба фикри худам хушро омад. муҳаммад мустафо да очира дисидагиян ки битемо бичашем. оз якташа бурум, якта шоколад нишаша, обичниша дурнуша нишон тимтона. анаиш бе шоколадай. оз я тега шоколад дуракша. анаиш қати шоколадай. Я шоколад хочу. Возьмем поберем шабат. Не берешь? Ку бисмиллахи рахмани рахим. Инай шоколад дорш. Дамо байниш када гибдем ку. Кадршам бехат хушру пахтай. ایشم شکلاتدار بوده. ایشم شکلاتدار بوده. خیر همین خیلی خوش اومدین ماشاءالله. همش یک خمیر بود. ایش بگم که شکلاتدار بودی. قشا شکلات بکتی کردم. یا قشا به شکلات обычный. مصطفی دستش در پیش نمی поднос мая. Будешь? بگی. Пробуха. ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. субҳи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. мо да соат 6:30 саҳара бигем, ҳозир 6:30 ҳам шудагӣ несте. ман омадам гӯспандора каҳкунӣ, барои ки соатҳои 8 раёнон мерам, кор дорам. насиби иншааллоҳ кором ки бучид, мегӯм ки барои чӣ кор рафта будам дар раён. каҳе ки кандагӣ будам, 3 рӯзи роҳу набурдагӣ буд. ҳозир бо каҳ кандан дар кора каҳ мекунам. медорам ҳама ҷора затарти каҳ мекунам. мерам шояд 2 соат дер кунам, шояд 3 соат дер кунам. барои ҳамиқа кором ишакаи аллоҳи меҳрубон зависита ки чанд қадр давом мекунад кори ма дар раёнмон. иншоаллоҳ ҷаббор бо даида кадам мебиём, бо каҳшон мекунам. инам хай духтари ҳамсоя мебия, қати кӯдако мешина, гуфтагӣ меша. ҳоли соатҳои 10 кам 8 ё соатҳои 8 автобус. O çe hali zar ma bubin, این دل بیمار ما bubin, خزان شدم در غریبی. O çe çشمی چار ما bubin, o çe hali zar ma bubin, این دل بیمار ما bubin, خزان شدم در غریبی. O çe çشمی چار ما bubin. خوشی صد باری غم میاری، یک لحظه خوشی صد باری غم میاری. این سینه من کفانده در بکی غریب، آخر کشدم این غصه اینو داری. این سینه من کفانده در بکی غریب،
دردی زوره ای چای جون فرزندی تو رنجوره ای دوستی عزیز غریبی دردی زوره ای چای جون فرزندی تو رنجوره. Тамошабинон дар район монум налог рафтам. Ман ипе дорум, гуфтам закритиш кунам, балки пул хурдистай. Ман якҷо пул меёбам. Ана гуфт ки МФЦ бра. МФЦш куҷода боша? Пурсида гуфтистам. Хулоса яташ уснам рӯй кард, яташ обратнам рӯй кард. Иншолло ҳози кофта меёбам. Тамом кардам тамошобино. Документҳои Фаберлик ман сабират кардам, рӯй кардам. Ака то звания директория ба қувват накардам, дилам пир набуда. Мақсад уже без ягон проблем иншолло ҳиҷабор ба розигии Аллоҳ ҳар моҳ дига ҳами зарплата ҳар моҳ не 2 ҳафта баъд 3 ҳафта баъд Фаберлик зарплата метия. Документҳои туғрӣ кардам, официальни кор айда. Тамом ака 3 соат бовар мекунед. Заявление прикладагием, договор прикладем. Почта кати рӯй кардам, ака ждат мекунем. Худое ки ака ягон ҷош нотуғрӣ набоша. Ҳозир вай рафтистам. Кафе равам, куда самбуса гирам. Ба хона равам, такси гирам ва хона равам. Баъд ипе доштам. Ман ипемам закрит кардам. Чтобы пул нахра. Ки метия и так да уҷа ба фикрам ки намедонам пул боша набоша. Қарзидор. Ина кафе таҷико. Як сетка тамошобино самбуса, пирашки, билиши ҳамаи чӣ гирифтам. 1000 сум шуд. 1000 суми ровна. Ана ку ҳозир мерам худам давай мегирам. Кофе, капучино. Магазини мода намефурӯшанд. Як асабоя 6 ором мекунем да. Ана ҳозир равам кафе гирам. Такси гирам, равам Фотимада памперс гирам. Тамом. Роҳ ба сӯи хона. Ана мохай. In райони морам калони хушрӯй. Камтар зелен пелинам гирам. Хомшурбои ба зелен дили мекаша. Нағз мебинам. Тамошобинони азиз, дар такси шиштам, хона рафтистам. Обедчидаги соат 1 обедчидаги. Иншолло ҷабо рози хона дарасам. Такси кати 25 минута мерасам айрайон хонамра. Бо насиб иншалло ҷабор айхонам бо давом насиб то охири навор ба мо бошад. ҳатман лайкҳо намекунаш. Тамошобино омадам, обед кардем, у духтара гисел кардам. Самбуса беҳад бисёр гирифта гирдам. Самбуса, пирашки, бигем картошкагӣ, гӯшти, ҳама намуча гирифта гирдам. Я вали калон гарм кардем, до каса хурдем, боқӣ монда шуда салатан гирифтам, гуфтам хонатон барои хоҳароша земактав меоянд. Ята памела гирифтам, иқа зелен гирифтам. Пиёзама беҳад нағз мебинам. Баъд 2 компоти зардолу гирифтам. 1 пачка қурут гирифтам. Фотима беҳад хушрӯ хурду карад. Баъд кофе капучино гирифтам. 1 пачкаш 300 сум бидед, 20 дона дошта. Ама гуфтам ки хай ним таиш, 10 таиш гирифтам. Ба анор гирифтам, карад анорошон беҳад хушрӯ омадаги буд. Ба 1 тайнами болгари зард гирифтам. Хали қандои ореховой гирифтам. 1 тай дига тини гирифтам. Ба инайора гирифтам. Инай барои бая ба фикрам. Барои ягон чи да духовка мепазику. Барои ҳамин хеле наистаки инайча размерош. Ба ин хеле гирифтам. ҳоли ҳуй мекунам. нишонтон метим ира бинем чи хел чанд ва метем барои чи хушрӯвай. Барои миялави ов рафтан, барои ягон ҷо рафтан. Дар дарунаш бинем зеленора гирифта мешӯи, бо доска мешава реза мекунӣ, чанд вайнои ҳасон. ҳоли ҳуй карда нишон метим истифода бурда насиб иншааллоҳ.
тамошобино ба ёдтон бошад 2 та ҳами хеле майда кардагӣ буданд пур ба пур. Ина бигем ки 10 рӯз шида нестанд. 10 рӯз шида, 10 рӯз бигем тамом шиданд. Анака озима я лимча ҷугорӣ, я лимча чӣ овардам гандам. Озиёра майда мекунам. Баъд пеши гӯспандо мерам. Абед макардам, намоз ма хондум. Анака аз паси гӯспандо расамон даштем имрӯз қадиями ҷое рафтагим. тамошобино тамом кардам. ана як косачаи ҷугориро мондум ки гуфтам ҷугори бисёри бад нашава, барои ки гандам бисёра ҷугори кам. Ина меқашид бигем 2 сатир пур кардам. ҳозира мебарам мерезам, миём як сатири дига мегирам, барои ӯ бузои талкадагия мебарам. ира куштам, ҳозира шуда 2 сатир оби гарма гирифтам. анака бир рафтам пеши гӯспандо. иншоалло ҳозир хушрӯвак гем мехӯронам шона, ка ҳазар таҳрид мекунам дар дурун. баъд ба ҳазир мебиём хона. чой ба ҳазирам хӯрдагӣ нестам, бовар куне. саросима тез намоз ма хондам, биромадам. тамошобино ба ёдтон аст саҳри ҳамаи рулони каҳа чӣ кардагӣ будам, канда будам дар торикӣ. ҳозир омадам чапаш кардам, ай мобайндро омадам чапаш кардам. уноқа кандам, охирҷоҳоро гандаму хали ҷугори резадагиро овардам. ай камбайн катори майда кардам шунаку. анака ҳозир ҳуйшон мекунам. нафасам гирифтест. ҳаккас дорам. аз тез-тезак ҳуйшон кунам. анамин каҳоро будурорам, дар охирҷоҳои дуруни оғул теп карда монам. анаи мошонакорам овардам ҳама чиз. ишави ка хӯрдесте. ҳамаш зинда ҳаёт, алҳамдулилло, машоалло, чашона раса. ҳамашон зинда ҳакан. шер хӯрдестиян. ӯ бизаки барфак мумкин ҷудой наметова. беҷа мошонак. Паропарака дӯст медоран ё. мошонаки барфак мондаги ҷо боша. ина ҳамия чун. худа ба шукр. ома мемуду бузё куда кахриса куда дуруст кахрак шида. тамом рафтам. тамошобино аз паси ӯ берун будагиё бо намамашон паропарак даводавак бозӣ.
اینه مشون چه حکو که خرک شدیم 2 4 5 تا هم 6 تا هم به فکر ایشه خسروه ماشالله که ایشه